салом дӯстони азиз, умедворам ки ҳамаи шумо хуб ва тансиҳат ҳастедон. ҳозир мо аз Ашан омадем Фати Зинурам. ҳозир ман гап зада мегирам, шумо гӯш бидед дӯстон. Ман барои харид кардан Ашан рафта будам. Блю, Ашан рафта будам дӯстони азиз, костюм юбка гирифтам барои корам. Ана баъд ҳозир як омадем ҷо соат 10 шабар уже дӯстон. 10 шабар уже. Ман ҷо чизома пайдадик мекунам. Стиркама ҳозир монам мепиём дӯстон. Ҳозир стиркама монам. Баъд хеле дер шуда рафт дӯстони азиз, омадам ҳозир акнун як ду корчам ҳаста мекунам. Баъд хоб медам кино дида зинро катим. Бовар кунед дӯстони азиз, ҳаво ҳам хел гарм ки агар тоҷикистон бошад медонам ки агар аз давлато тамошо кашида бошад. Кани? Агар аз давлат тамошо кашида бошад, ин чиқадр сурат зинро. ҳаво беҳад гармай. Дар Тоҷикистон баравин то баъди шумо уже омада намешад берун. Ман кали кашида дӯстони азиз, аз ман қасидаҳоам меширам. Ҳамин кати корам амин дӯстам. Зинраҷон кати корам адем рафтем баъд як ду корам дар хона мондаги. Дек пегом нашидаги. Фақат мекунам дар ҳама кунам дӯстон. Паста кати. ҳозир ҳама чиза тайёр карда мекунам ва кадом ҷо осон мешад барои тайёр кардан. Фақат бояд устоб ёд кунед. Ва як дӯстони азизи ман чӣ хеле ки мебинед вақти абед шудан гирифт оши палави тоҷикӣ тайёр кардам. дадаи Зинураҷон оши палав беҳад сахт нағз мебинанд. ҳамин гуфтагиянд ки духтари баҳонара аз кораш маълум аст, аз гапзанияш маълум аст, аз маҳораташ маълум аст. ҳамин гап дуруст аст дӯстони азиз. баъзан занҳои мо ҳастанд ки баъзанашон, ҳамашро намегӯям, ҳама хел бахилам ки ягон кор аз дасташон намебиёд, фақат гапзанӣ медонанд, танҳо гапзанӣ медонанд. бояд хелашон ҳастанд ки дӯстони азиз дар таги видеоҳои одамон фақат комментарияҳои бад менависанд. ин аз вай шаҳодат медиҳад ки чӣ хел одамон дар ҳамин хона шишта аз диққишона намедонанд чӣ кор кунанд. ба таги видеоҳои мо ба фикру ақидаҳои нов дар кории худашон менависанд. мебахшеду дӯстони азиз, фикру идеяҳои худатона, фикри худатон ба метавон. баъзан занҳо ба ин дахл дорад, намедонам зан аст ё ин ки мард касе набошад. дӯстони азиз, якта таги видеои ман ба наменависанд, бисёр одамон ба менависанд. хейтеро ман чӣ гуфтанӣ ҳастам дӯстони азиз, барои ба Фирӯза монанд шудан хела вақт ҳаст дӯстон. ин чӣ хеле ки шумо дар ҳамин ютуби ман ними зиндагии худамро мегузорам, аз нимаш ягон 10-15% ин он маъное надорад ки шумо намедонед ман чӣ хеле зиндагӣ мекунам, кияму ва чиям. барои ҳамин дӯстони азиз, ҳар кас комментарияи худаша, фикри худаша дар худаш монад. ман аз ягон кас маслиҳат напурсидам ки ба ман ихеле кун ухеле кун гуфтан. так что дӯстони азиз, худатона ҳам натиҳтон. видеои ман ба касе маъқул набошад, вот дарвоза кушода метавонед бироед равед дӯстони азиз. так что ман фақат ҳамун подписчикое ки аз пеш буданд, фақат мана дастгирӣ мекарданд, комментарияи хуб менависданд, лайк мемонданд. видеои ман танҳо барои онҳо аст. хай ин гапҳоя паси парда мемонем дӯстони азиз. ман чӣ гуфтанӣ ҳастам инҷа ба бошад. ман самбуса тайёр кардам. ин ҳамаш аз наворҳои чандин рӯза аст. ҳамаша дар як рӯз тайёр кардагӣ нестам дӯстони азиз. баъд бошад нони бо панир, нони панирӣ тайёр кардам. рецепташа ман ҳамаша якта мондагӣ ҳастам. ба касе рецепт лозим аст, метавонад таги комментария банависад, хушрӯ карда мефаҳмонам дӯстони азиз. барои чӣ ман ин гапҳоро гуфтам, бахшиши зиёду аббаҳою модарони азиз, агар нагӯям, одамо вообще ай худашам рафтаам мегирифтааст, даҳан доштаму даст доштаму телефон доштаму навистаам мегирифтааст. ба ман ин чиз қиин нест. ман мегирам якта блокировка мекунам, дигар ту ман ба чизи ҳамин видеои ман на ба ту мебарояд, на ту ба ман пайдо мешавӣ. анам халин дӯстони азиз, ин суханон танҳо ба ҳамон занони ки бесавод ҳастанд, ягон маҳорату ягон чиз ай дасташон намебиёд, фақат ғайбата медонам ҳава ёбам.
дохил. Дӯстони азиз, бо якбор салом. Чанд кас ман нависидаст ки мисол режими ту чӣ харинай ҳар рӯз чикор мекунӣ саҳар хиста. Саҳар ки хистам, дӯстони азиз, якум зимраҷома ягон тайёр мекунам барои завтракаш. Ё ки ягон хел молочные чизо, ё ки пюрес масалан хел чизо тайёр мекунам. Баъди вай дар авқотама меандозам. Авқот пухта мекунад. Чунки ҳозир ҳаво гарм, тобистон, хона гарм шуда мерад, кондитсионерам нест, чаро гарм мешад ку. Аммо ман ҳаракат мекунам ки ҳам соати 10-11 уже ҳама чизом тайёр бошад, пухтагӣ бошад. Баъд ҳамин чизо ман меандозаму мерам бо камтар дам мегирам. Вақте ки уже зимраҷон оста бедор шудан гирифт, баъд мехезем, завтрак мекунем, ҷамъ мекунем, ҳама ҷоя порядок мекунем, баъд мерам макияж мекунам худамон. Ман ҳар рӯз худамон дар хонаям бошам, макияж када мегардам. Дӯстони азиз, намедонам барои чӣ нағз мебинам, ман хел худамон хушрук када гаштанам. Бе макияжам мешад мегардаму, лекин бисёртар ҳам хел макияж када худамон фасон када гаштанам нағз мебинам. Дӯстони азиз, баъд чӣ мекунем? Баъди макияж кардам бо хонаоя пилисвос мекунам через ден ё ки баъд аз 2 рӯз мекунам, барои он ки хонаи мо тез чиркин намешавад. Ман фақат хушрук нигоҳ мекунам, хонаям тоза нигоҳ мекунам ки тез чиркин нашавад. Баъд тоза мекунам, бо дам мегирем, обед мекунем, зимраҷона обед мехобонам. Ҳар рӯз обед зимраҷона 2-3 соат мехобонам. Ин режими зимраҷон бояд хобонам. Баъд аз обед боз ягон хел запеканкаҳо ё ягон шириниҳо тайёр мекунам барои хона. Баъд бошад бо ужин мекунем, баъд зудтар зимраҷона бегоҳ